бо Месси бозӣ кардан кори осон аст. Ӯ беҳтарин бозингар дар таърих мебошад. ин суханонро Мбаппе охири соли 2021 гуфта буд. баъзеҳо шояд фикр кунанд ки Мбаппе мухлиси навбатии ситораи аргентинӣ мебошад. новобаста аз ин зери ин суханон дигар фикрҳо ҳастанд. чӣ хел Мбаппе ки бо аксҳои Роналдо хоб мерафт аз таҳти дил Мессиро беҳтарин дар ҷаҳон меномад. ба назари шумо ҳам шубҳаовар аст? баъзан вақт чунон ба назар мерасад ки Мбаппе на танҳо Мессиро дӯст намедорад, балки ӯро бад мебинад. мо чанд мавридро аз назар гузарондем ва сабабҳои лозимаро ҷамъ оварда дар як навор пешкаши шумо мекунем. аллакай шуру шавқи рақобатҳои чемпионатҳои аврупоӣ тези тун шуда истодаанд. на ҳама топ-дастаҳо мавсимро бо барор оғоз карданд. аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода баред ва тамошои бозиҳоро ҷолибу диданӣ созед. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди TouchFood. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. пеш аз ба ПСЖ омадани Месси, ба Мбаппе ҷавоб додани саволи Месси ба ту ки аст осон буд. ӯ мегуфт ки Месси беҳтарин бозингаре аст ки ман мехоҳам рекордҳояшро шиканам. ин гуна ҳарф задан барои бозингари ҷавоне ки дар шурӯи корномааш дар сатҳи баланд аст оддӣ буд. вохӯрии аввали Мбаппе ва Месси дар ҷоми ҷаҳон 2018 ба вуқӯъ омад. дар вохӯрии анҷомшуда Килиан бо голи задаву пеналти овардааш қаҳрамон буд. ӯ бо дастааш умеди қаҳрамонии Леоро дар ҷоми ҷаҳон барбод дод. ҳисоби бозӣ 4-3. баъди анҷоми бозӣ Килиан ба назди Месси рафта буд ки рӯзноманигорону мутахассисон ба он аҳамияти хоса доданд. онҳо боварӣ доштанд ки Мбаппе ба Месси бо ин кораш паёме гузоштааст. байни онҳо чунин суханон гузашта буд: ман ситораи нави майдон мебошам. аз ин ҳам чизи ҷолиб моҳи декабри 2018 шуда буд ки Мбаппе дар интервюи худ суханонеро гуфт ки тамоми мухлисони Мессиро ба ғазаб овард. Месси ба мухлисон бисёр писанд аст, вале ман боварӣ дорам ки агар 3-4 сол машқ карда заҳмат кашам, аз ӯ дида беҳтар мешавам. албатта ӯ бозингари моҳир аст ва ман эҳтиромаш мекунам. баҳсҳо то ҷое калон шуданд ки худи Мбаппе боз ба он ҳамроҳ шуд. ман нагуфтам ки Месси эҳтирому ҳаваси маро ба худ меорад. ин чӣ буд? он вақт ин кӯдак худашро аз ҳад зиёд баланд ҳис мекард. акнун ба бархурди дуюми Мбаппе ва Месси менигарем ки дар мавсими 2021-2022 дар Лигаи Чемпионҳо буд. ҳама ҷо дар бораи хетрики Мбаппе дар Камп Nou менавиштанд ва Месси албатта аз ин бозӣ бисёр ғазабӣ шуда буд. ана ин аксҳо низ аз он гувоҳӣ медиҳанд. бояд қайд кунем ки бозии аввал бо ҳисоби 1-4 анҷом ёфта буд ки Месси голи ягонаи дастаашро зад. дар бозии баъди онҳо низ Мбаппе ва Месси бо голҳояшон намоён шуда буданд. баъди бозӣ дар Парк де Франс, Килиан дар твиттери худ ин аксро нашр карда буд. рӯбарияти парижиҳо кӯшиш карданд ки Мессиро ба даста ҷалб кунанд, вале баъди якҷошавии муносибати Месси ва Мбаппе саволе дар байн буд. ин махфӣ нест ки соли аввали Месси дар ПСЖ мисли муборизае буд, ҳам барои ӯ ва ҳам барои Мбаппе. ҳаёти онҳо тағйироти калонеро паси сар кард. барои Месси ПСЖ аввалин дастаи аврупоӣ баъди 18 соли дар Барса буданаш шуд. омадани ӯ ба Париж бошад ҳолати ногуворе барои Мбаппе гашт. акнун чизи дигар ин буд ки чаро Мбаппе ки аввал хоҳиши тарки даста карданро дошт, ба Реал Мадрид нарафту бо даста шартнома тамдид кард. ин ҷо албатта чӣ гапе ҳаст? биёед чизе ки аён аст онро гӯем. Мбаппе меҳри мухлисони парижиро дида ба рӯбарият нишон додан хост ки бос дар асл кӣ аст. ҳамчунин диққати расонаҳоро ба худ ҷалб карда буд. баъзан вақт Мбаппе Мессиро рӯйрост дар майдон нодида мегирифт, вақте ки Лео дар мавқеи ӯ бозӣ мекард. ҳама ин амалҳо як шарт доштанд. Мбаппе Мессиро дар даста дидан намехост ва бо Неймар низ забон як кардан намехост. барои Мбаппе мавсими қаблӣ бад хотима ёфт. бо як ҷоми ба даст оварда ӯ утоқи либосивазкуниро ба ду гурӯҳ тақсим кард. онҳое ки бо фаронсавӣ ҳарф мезананд ва онҳое ки бо лотинӣ гап мезананд. ӯ боварӣ дошт ки лотиниҳо на чандон ҳунари хуб дар майдон нишон медиҳанд ва сармураббӣ бояд бо онҳо нарм рафтор накунад. хабарҳо оиди муноқишаҳои дохилии даставӣ зиёд шуда буданд. Почетино аз уҳдаи идораи ин ҳама бадбиниҳо баромада натавонист. сегонаи Месси, Неймар ва Мбаппе ягон якдигарфаҳмие нишон намедоданд ба истиснои баъзе аз бозиҳо. мавсими нав ҷиддитар оғоз шуд. баъди тамдиди шартнома ва дар даста боқӣ мондан, Мбаппе бо суръат ҳунари худро боло бурд. тибқи хабарҳо Мбаппе кӯшиш мекард ва ҳоло ҳам талош дорад ки гурӯҳи лотиниҳоро аз даста пеш кунад. сараввал ҳадафи Мбаппе Неймар буд.
ӯ талаб мекард ки даста Неймарро ба фурӯш гузорад. Ҳарчанд роҳбарият ин корро карданд, вале дастае пайдо нашуд ки талаботи бозингарро қонеъ гардонад. Боре мо шоҳиди хархашаҳои онҳо дар вақти зарбаи пеналти ба дарвозаи Монпелье шуда будем. ҳамон замон Килиан Мессиро ҳам тела дода буд. Ин амали ӯ аксар бозингаронро ба ҳайрат оварда буд ки ҷавони 22 ё 23 сола ба Месси китфак мезанад. Руни қайд кардааст ки Месси дар 22 солагӣ 4 тӯпи тиллоӣ дошт. Ин кӯдак бошад чӣ кор карда истодааст? Дар бозиҳои муқобили Лил ва Монако мо шоҳиди ҷанги онҳо нашудем. маълум шуд ки ҳамаи корро роҳбарият дар вохӯрӣ бо Мбаппе ва Неймар ҳал кардаанд. ҳарчанд ҳоло барвақт аст ки гӯем ки ҳама мушкилот дар ПСЖ ҳал шудааст, зеро факт он аст ки Мбаппе барои мақсадаш наздик шуда истодааст. Ди Мария тарки даста кард. Икарди ба наздикӣ ин корро карда нест. Паредес ба Ювентус рафт, навас бошад шартномаашро қатъ карда нест. ҳамаи онҳо бозингарони лотинии дастаи Парижӣ ба ҳисоб мерафтанд. шумо бовар доред ки Мбаппе ҳарчи зудтар аз даста рафтани Мессиро мехоҳад ё Неймар бо Месси якҷо шуда ба ин кор садгузорӣ мекунанд? Ҳарчанд айни замон ҳама чиз ором аст, вале ин маънои онро надорад ки Мбаппе аз фикри худ гаштааст. Агар ягон мушкилӣ шавад, мо мефаҳмем ки даста дар чӣ вазъ қарор дорад. ҳамааш дар бозиҳои баъдии даста фаҳмо хоҳад шуд. мо ба ҳар ҳол тарафдори онем ки футболро бо бадбинӣ расво накунанду ҷолибияту зебогии футболро бо бозии хубашон нигоҳ доранд. ба ҳамин тамом то наворҳои баъдии тансият бимонед. хайр дӯстон.